Ростӣ, каме бемор будам, аз ин сабаб садоҳоям бо бинӣ мебарояд. Пешакӣ бахшиш мепурсам, лекин ҳаракат мекунам, ки хоҳиши шуморо иҷро кунам. Мегӯяд: ганҷина дар ин олами вайрона намоз аст, тавҳид бувад бодаву паймона намоз аст. Бесаҷда ба даргоҳи Худо раҳ натавон ёфт, гар Каъба равонӣ, дари он хона намоз аст. Ин бори азимест, ки бар кӯҳ гарон аст, ин бори азимест, ки бар кӯҳ гарон аст, ин нур даруни дили ушшоқ ниҳон аст. Ғофил, чу зи таъзими Худои ту чӣ донӣ? Як саҷдаи огаҳ баҳои ду ҷаҳон аст. Гар дар дили ту дарду ғами ишқи Худо нест, ин саллаву тасбеҳи ту ҷуз баҳри риё нест. Гар ашк зи чашми ту равон нест, яқин аст, ки андар дили сангини ту як зарра сафо нест. Бархез, бархез, ки ин умри ту чун бод равон аст. Бингар, ки аҷал аз пайи ҳар пиру ҷавон аст. Бо гирья мусаффо бикун оинаи дилро, то кай ҳама даъвои ту аз рӯи забон аст. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.